барои донандагони забони олмонӣ бо мақсади таҳсил, мақсад ба кору фаъолияти ин гуна машғул бошавед. лекин аз ҳама хубаш як тавсияи ма ба шумо чиай? Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигузоред. Бародаро, касе ки мехоҳад аз канали ма реклама харидорӣ кунад, чӣ рекламае ки набошад, дар ҳамин номери WhatsApp бинависонед, маслиҳат мекунем, тавре ки гирифт рекламотона қабул мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои донандагони забони олмонӣ бо мақсади таҳсил ва пайдо кардани кор дар Олмон озмун эълон кард. ҳар касе ки забони олмониро медонад барои таҳсил ё барои кор дар Германия вазорати меҳнат озмун эълон кардагӣ. талаботи довталабон барои супоридани имтиҳони забони олмонӣ инҳоянд. синни сол аз 18 сола то 25 сола ва донистани забони олмонӣ дар сатҳи муошират. барои омӯзиш ва кор дар Олмон ихтисосҳои зери пешниҳод шудааст. мехатроник оид ба нақлиёти автомобилӣ, тахассус воситаҳои нақлиёти тиҷоратӣ ва насбкунандаи системаҳои гармдиҳӣ, вентилятсия ва кондитсионер, фурӯшанда хӯрокворӣ ва маҳсулоти гӯштӣ, фурӯшандаи хӯрокворӣ маҳсулоти нонпазӣ, фурӯшанда дар нонвойхона. касое ки хоҳишманд мебошанд метавонанд ки ба вазорати меҳнат муроҷиат бикунанд. ва инчунин барои кор битончӣ, коргари битон ва оҳанбитон алтернативӣ, мутахассис оид ба сохторҳои битонӣ ва оҳану битон, сохтмони роҳ, коргори сохтмонҳои роҳҳо, яъне ки роҳсоз, монтажгари қубур, қубурбандӣ, монтажгари қубур, муҳандиси қубур. имтиҳонҳои қабул ба таҳсил ва кор дар охири моҳи майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. барои маълумоти иловагӣ метавонед ки ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе рафта муроҷиат бикунед ва экзаменош аз охири ана ҳамин моҳ сар мешавад барои сафар кардан ба Германия. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. холова нависонда: салом Сорубонҷон бачам, илоҳи тансиҳату солим бошӣ. ҳамсари ма 5 мешавад дар Тоҷикистон аст. 4 сол дар муҳоҷират буд. ҳамагӣ 6 моҳ патент споридааст. тамом. боқимонда 3.5 сол бе патент кор кард. дар реестр нест. метавонад биёяд? пешакӣ раҳмат. зиндаву сарбаланд бошед. шуморам раҳмат барои суханҳои хубтон. бояд ҳамеша дар ҳаққи якдигармон хел дуогӯ бошем ва барои беҳуҷҷат кор кардан дар муддати 3.5 сол ки номаш дар реестр нағалтида бошад, вале боз метавонад ки сафар бикунад. лекин аз ҳама хубаш як тавсияи ма ба шумо чиай? пеш аз сафар кардан як бор проверка кунад ёша, баъд бирава хубтар мешавад. нигина ёрова нависонда: ассалому алайкум. аллоҳ нигаҳбонтон бошад ки ба халқу миллати тоҷик хизмат мекунед. савол доштам ки амина аз байн меравад ки боро айди регистратсия мекунем. зиндаву сарбаланд бошед. шуморам дар бораи аз байн рафтани приложенияи амина ҳеҷ чиз гуфта шидагӣ нест. ансор нависонда: салому алайкум ака. ман санаи 01/03/26 ба Россия рафтам. баъди 20 рӯз барои патент споридан рафтам ва ба ман гуфтанд ки то санаи 14/01/27 патент дода намешавад, зеро патент сӯхта аст, қавлият сӯхта аст. сипас ман ба хоҳиши худ рафтагӣ ма 1 моҳ нашуда ба Тоҷикистон баргашта омадам. метавонам ки муҳлати 3 моҳ час нигоҳи лицо ба Россия равам. вале метавонем ҳамчун меҳмон ба Россия сафар кунем. яъне ки проблемаи шумо ҳамине ки патент гирифта наметавонед. аз сабаби аннулировать шудан ҳамун 1 сол ҳисоб кунед, патент гирифта наметавонед. тамом. нозҷон нависонда: салом акаи Сорубон. як савол: видварения чанд сола мешавад? видварения аз 3 моҳа сар мешавад то 5 солара дар бар мегирад. як нафари дигар нависонда: акамара патентам аннулировать шид. Тоҷикистон омадам 3 моҳ пас, бирам патенти нав гирифта метавонам ё гости диромада метавонам? гости диромада метавонед, патенти нав гирифта наметавонед. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. ман бори якум рафтестам. чӣ тавр заявка партоям? пешакӣ раҳмат.
ҳозираш ин қонун қувваи худша пайдо кардагӣ нестай. ҳозир чӣ хеле ки пеш ба Россия мерафтанд, ҳамон хеле рафтасиянд маълум. Сайфиддин нависонда: ассалому алайкум ака. Депорт бошӣ хона равӣ. Проблема намешавад. Пешакӣ раҳмат. Проблема ҳамин шиданаш мумкин аст ки мумкин дар вақти таможнӣ гузаштан муҳлати депорти шуморо ягон соли дигар зиёд мекунанд. Шуҳратҷон нависонда: салому алайкум акаи солбон, номерота парто. Дар комментария бинависон савол дошта бошӣ бародар. Як нафари дигар нависонда: салом ака. Дар бораи хизмати ҳарбӣ видео кунем. Худованд хоста боша пага ё рӯз дигар дар ин масъала суҳбат мекунем, видео мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем ки мақсади гап Резофи Баҳорирам ба охир расид. Зиндаву сарбаланд бошем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад. Renderforest.com